ассалому алайкум дӯстони азиз. Ҳоло мо дар склади яке аз бародарои тоҷик Акаи Муҳиддин қарор дорем. Акаи Муҳиддинро хеле шуд мо мешиносем ва имрӯз хостем омадем як бор аз фабрика, аз складҳояшон огаҳ шавем, процесси корро бинем. Ҳоло соати 11 шаб аст, на коргарҳо кор карда истоданд. Дар ин ҷо борҳои душанбе ёкнед RM8 RM8 навистагӣ борҳояшон задагӣ равон мекунанд, упаковка карда истоданд. Дар ин ҷо хулоса ин склад, дар ин ҷо боз якчанд борҳои дигар ҳаст. Акаи Муҳиддин камтарак дар бораи борҳо худатон маълумот медодед? Уже соати 11 шаб шид, аксарияти борҳои моро уже ака роҳӣ кардан рафтан. Ёки ака имрӯз ман шумо системаро нишон медодем чи хел намиҷози омад борҳо, инҷа упаковка шидастай. Ина хемиёян ёки ака имрӯз. Дидей намира? Омад ака, ёки ака. Ҳахе мегираш ака, ёки ака. Инҷа миёни ҳеч ка дард намекуна. Ҳахе медозаш ака. Ҳуч мекуна ака. Ҳахе миёнаш оз мо дар панҷум ошона қарор дорем ака. Ҳахе мея ака лифт дамемонаш меҷиқаш ака. Ҳахе мея мошин мея хе рост бориш мекуна ака. Дига ҳуч намекуни миёна дард намекуна. Фаҳмидин ака? Мо ака ози панҷум қават даем. Панҷум қават ака ошонаи склади мо ака. Якум ошона дака ҷое ки духтан коргаро медузан ака. Коргаро медузан. Дар деюм ошиёна акаҷон мо ҷои қолаб дорем. Вақте ки мисол ҳар як бурука вақте ки медузан бале қолаб мегирем, дизайн мекунем, чиз мекунем, буриш мекунем. Сеюм ошиёна акаҷон аймон фақат материаломуная, аксессуаромун ака. Дар ин ҷо 5 ошиёна чӣ хел мебинед? Бале ака инами гигантски фабрикара мо ака ҳозир ба кор беҳтарин. Акаи Муҳиддин, аз сабабе ки дар Хитой конкуренсия бениҳоят зиёд аст, масалан шумо чӣ преимущество доред ки чӣ бартарӣ доред ки махсусан клиентҳо омада яъне борҳои шуморо интихоб мекунанд ва клиент як бор мехарад ва боз пафтор омада аз шумо мехарад бо вуҷуде ки ин қадар конкуренсия дар бартари мо акаҷон ҳама ҳозир меояд чӣ мекова ака фабрика мекова бор мекова 20 рӯз 25 рӯз ака бор медузан ин ҳамин рӯз ака диде не як историяшо дар мошин омада истодем бахшиш чанд ҳазор доллар додан гуфтем? Қар $25,000 додем. $25,000 сум додагӣ. Ина 20 рӯз шуд жда доран, ҳоли бор нест. Ва баъзе бачаҳои мо баъзан мебиёянд дар ҳамин Хитой вом мехӯрем $5,000 $10,000 дар киссаҳошон мегӯянд ки мо буда прамои фабрика дар кор. Прамои фабрика бо онҳо гап намезанад. Вале барои шумо чунин имконият ҳастанд? Бале ака ҳамин рӯз мегӯм ки ҳамин рӯзи ҳодиса ака 3 моҳ шидагиай. Вай бора дузондагиай ба гуфти худаш 20 рӯз шид мега бор тайёрай мо пула додем то ҳозират склади мо бор наёмада. Ин ҳамин яке ки мисол складорон бинед. Як камтарак ҳисоби ки кормон бисёр буд. Дайро она кадем худмон як бора будузонем. Як ҳитоида бовар кадем додем бора дузонданда. Ин ба ҳамин рӯза овард расонмон. Ака бартари мо ака мурҷон шумо гуфтен ки мо чӣ бартари дорем? Бартари мо ака хела. Ина бора диден ака. Бори мо тайёрай. Муштарӣ меоя ака, дига намия супориш намета ака. Бори мо тайёр меоя қолаби худмон брендое ки мисол миравои мисол ё ки бренди шахсан ай худмон мисол кадоми чизе мехоҳа бори мо тайёрай. Имрӯз мисол супориш мета, пага ака уже бориш дар ҳамун складе ки мисол рӯё мекунам, ҳамун карое ки рӯё мекунам. Барои ки аз сабаби ки бори тайёр дорен, бале ака мо мисол ждат намекунем ака клиент кай биёя, кай супориш бита, кай бора мисол мо будузонем, кайра моро предоставит кем. Бори мо доим тайёра ака. Беҳтарин нигоҳ кунед. Боз чӣ плюсҳо дорад? Масалан клиент як бор гирифт аз ҳисобе ки качестве беҳтарин ака сифат мо сифат дараҷаи олия ака. Не нигоҳ кунед ака хуи кунем бораш мебинем. Сифат ака мисол нигоҳ кунед чӣ хел мақсад упаковка дора ака. Сифат ака сифати хубай. Мо қолаба мақсад нақстар медонем чӣ қолаб дар мо меравад. Деюм дараҷа ака. Сеюм дараҷа ака нарх. Чорум дараҷа бори мо тайёрай ака. Дига одам ждат намекуна. Беҳтарин. Тайёр мегира меравад ҳамон. Азоб намекашад. Боз плюс дигараш сол нархашам нархи дастар аст. Бале ака. Нархи мо ака ба куллан ака ай Хитоиё фарқ мекуна ака. Не замок ака инҷа мо оригинал ака викики истифода мебарем ба бренди худмон ака. Ҳама бренди худмон ай ҳама чизмон. Инҷа ака мо пахта истифода мебарем ака нигоҳ кунед диден? Синтетик не ака мисол тана бихӯроша ягон. Дар ҳақиқат качество беҳтарин. ки замок мо ака викики истифода мебарем мо дар бренди худмон ака дар ҳамин замок мо ака сертификат качества дорем.
Викики ин яке аз замонҳои беҳтарин акрос дига ман маълумот надорам. Мировии бренди одаме ки ҷинс мефарӯянд нечи брендое ки мисол ами ҷинс медузан ака ами замоки викикиро ака шумо алоҳида замока мегирем барои ин бо алоҳида ҳуҷҷат дорена? Бале акаҷон. Барои и ака мо сертификати худмона дорем ака мировой дар ҷаҳон ака мо бренди худмона ака мо уже патент кардем. Беҳтарин ман фикр мекардам ки ҳамин ҷинсам хи просто мегирем материала медузем там фаҳмидам ки замокаш алоҳида яш алоҳида мо акаи тикана мехарем. Ишку ба фикрам чи нест ҳуҷҷат лозим нест. Не ака бренди худмона мо мақсад ака материала худмон мехарем ака мисол дар корхона метем ака ё барои духчон фақат пул мегиранд бо ака адели варка мекунем ҷинс ака камтар мушкилиш бо хело маълумот гирифтем нафароеле ки ҷинс мефурӯшанд аллакай ман фикр мекунам ки дар бораи ин чизҳо маълумот дорам. хуб дӯстони азиз ин буд маълумоти кӯтоҳ дар бораи танҳо складҳо. боз аз рафти фабрика ин чизҳо агар интерес набошад ҳатман барои шумо маълумот медиҳем. боз видеои ояндаро интизор шавед. саломат бошен, сарбаланд бошен. Хушомаден ака ба корхонаи мо. беҳтарин мо хело хурсанд ки чунин нафарҳо аз Тоҷикистон омада дар Хитой ин қадар 5 ошона склад фабрика беҳтарин гап ака бориҷон қати худи хитоиё кор мекунем партнёрои бахват дорем ки мисол ба ин дараҷа бирасем мақсад конкурент карда дар ин бозори ҷаҳонӣ бирасем. беҳтарин ака саломат бошен ака хушомаден обод бошен.